Криштиану Роналдо идеали миллионҳо нафар аст. Зиндагии ӯ барои марду зан намунаи ибрат арзёбӣ мешавад, махсусан барои хизматҳояш дар футболи ҷаҳонӣ ва берун аз он. Аммо аз ҳад зиёд тарғиб шудани ҳунари бозингарии Роналдо айби ӯро паноҳ медорад ва бисёриҳо намехоҳанд дар бораи амалҳои нодурусти бозингари португалӣ гап зананд ва умуман онро дидан намехоҳанд. Имрӯз мо дар бораи ҳамин гап мезанем. Айбу иллати Роналдо ва амалҳое ки ӯ кӯшиш мекунад паноҳ дорад. Далелҳои ҷолиб аз зиндагиномаи яке аз беҳтарин бозингари ҷаҳон. Агар ӯ бо ягон нафар вохӯрад, ҳеҷ гоҳ дар бораи ин сухан намекунад. Худи шумо дар бораи хислатҳои Роналдо чӣ фикр доред? Метавонед ба мо ҳам гӯед зери ин видео дар комментария. Дӯстон, рӯзи 21 ноябр соати 23:00 ба вақти Москва Атлетико Мадрид дар майдони худ Барселонаро пешвоз мегирад. Ширкати 1xBet барои ин рӯйдод ба ҳар як иштирокчиёни нав то $800 бонус медиҳад. Барои бонусро гирифтан ба ссилка комментария буда дароед ва дар вақти регистратсия дар ҷои промокод TOUCHFOOD нависед. Баъди аввалин ставкаи худ $100 бо тарзи автоматӣ ба ҳисоботон мегузарад. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Роналдо чанд дафъа ба зӯроварӣ айбдор шудааст. Ду маротиба аз рӯи ин ҷурм нисбати ӯ парванда боз карданд. Бори якум вақте ки Роналдо ҳанӯз 20 сол дошт, ба он айбдор гардид ки ба номуси ду нафар дастдарозӣ кардааст. Он вақт Роналдо аллак истораи дастаи Манчестер Юнайтед буд. Занҳои ҷабрдида иддао мекарданд ки Роналдо бо як дӯсташ дар яке аз меҳмонхонаҳои шаҳри Лондон нисбати онҳо ба чунин амали нораво даст заданд. ҷолиб ин ки фақат Роналдо ба ҷавобгарӣ кашида шуд. Ӯро пеш аз суд ҳатто боздошт карданд. Албатта бозингари машҳур ҳамаи айбномаҳои эълоншударо рад мекард, лекин маҷбур гардид як рӯз дар боздошти пешакӣ қарор дошта бошад. рӯзи баъдӣ ӯро бозпурсӣ намуда бо шарти берун нарафтан аз Англия раҳо карданд. баъдан яке аз хонумҳо аризаи шикояти худро бозпас гирифт ва ҳамин тавр Роналдо бегуноҳ баромад. моҷарои дуюм хело ҷиддӣ аст. Роналдо аз сӯи модели амрикоӣ Кэтрин Майорга ба ҷурми таҷовуз ба номус айбдор гардид. соли 2009 дар Вегас гӯё Роналдо ин бонуро ба меҳмонхона барои шиносоӣ даъват кардааст, аммо нисбаташ амалҳои нораво анҷом додааст. фардои он рӯз моделхонум ба милитсия аризаи шикоятӣ навишт. Роналдо аз ҷавобгарии ин дафъа ҳам бо пардохти пул халос шуд. бар ивази $375,000 Майорга барои як муддат озори азияти кашидаашро фаромӯш кард. соли 2018 Кэтрин боз ин ҳодисаро ба ёд овард ва ин дафъа сахт мубориза бурд, ба дараҷае ки Роналдо ба Америка сафар карда наметавонист. аз ҷиҳати молия ҳам ба ҳамлагари Ювентус зарари калон расонида шуд. ба иллати ин чемпиони Италия аз иштирок дар мусобиқаи Лигаи чемпионҳои ҷаҳонӣ даст кашид ки ин ҳам зарари калони пулӣ аст. баъди баҳсҳои зиёд Роналдо худро сафедном кард, лекин гуфтан наметавонем ки барои ҳамешагӣ парванда пӯшида шуд, чунки модели амрикоӣ ҳар лаҳза метавонад садо баланд кунад. ҳарчанд ҷони Роналдо бо як ҳуҷҷати махсус харида шуд ки дар он Майорга имзои худро гузоштааст ва тибқи он набояд садо баланд кунад. модели амрикоӣ бар ивази пули калон розӣ шуд ба ҳуҷҷате имзо гузорад ки даҳони ӯро мебандад, ҳатто агар Роналдо дар ҳақиқат ба номуси ӯ таҷовуз карда бошад. шантаж аз сӯи духтарон як роҳи хуби пулкоркунӣ аст, лекин Майорга ба ғайр аз ин мақсади дигар дошт ки барои мо маълум нест. мавзӯи дигар барои Роналдо бисёр мамнӯъ аст ки ин дар бораи хонаводааш мебошад. аниқтараш фарзандони ӯ чӣ гуна ба дунё омаданд. писари якуми ӯ соли 2010 таваллуд шудааст, лекин маълум нест ки аз кӣ. ду фарзанди баъдӣ ҳам бо ҳамин роҳ ба дунё оварда шуданд. шахсияти модари фарзандони Криштиану ба таври шадид пинҳон дошта мешавад. Роналдо ҷуниор барои Ирина Шей ки он вақт бо футболбози португалӣ зиндагӣ мекард сюрприз буд. албатта модели рус аз ин навид хурсанд шуда наметавонист, чунки бе иштироки ӯ дӯстдоштааш соҳиби фарзанд шуд. дугоникои Роналдо ҳам соли 2017 барои ҳама сюрприз гардид, чунки як моҳ пеш модари футболбоз гуфта буд ки Роналдо дигар фарзанддор намешавад. умуман бачаи якуми Роналдо тасодуфан ба дунё омадааст. гуфта мешавад ки баъд аз алоқаи ӯ бо як пешхизмат ҷуниор таваллуд шудааст. бо ӯзо бовар кунем, агар аз ҳама тифли қимат дар дунё ана ҳамин фарзанди Роналдо мебошад. барои сукут варзидан ба модари ҳақиқии ҷуниор 10 миллион евро пардохт карда шудааст. бар ивази ҳамин қадар маблағ модари биологӣ аз ҳамаи ҳуқуқҳои худ ба фоидаи Роналдо даст кашидааст. то куҷо ҳақиқат доштани инро мо ҳеҷ гоҳ дониста наметавонем, чунки Роналдо бо як ҳуҷҷат сирру асрори худро барои 100 соли оянда паноҳ доштааст. мавзӯи сеюм андоз ва боҷу хироҷи давлатӣ аст ки Роналдо барои саркашӣ кардан аз пардохти он гунаҳгор дониста шудааст. ӯро фаҳмидан мумкин. агар аз пардохт 15% даромадҳояш ба буҷаи давлат саркашӣ мекард, мегуфтем одами сахт будааст, лекин аз ним зиёди даромадҳояшро бояд ӯ бо ду дасти адаб ба кумитаи андози Испания меспурд. дар аввал Роналдо маҷбур буд ки 52% маоши худро дар дастаи Реал ба андоз диҳад. баъдан ин таҷриба роиҷ гардид ки клубҳо худашон андозро пардохт мекарданд, лекин Роналдо
маҷбур буд ки дар як сол масалан аз 61 миллион даромади худ 40 миллионашро ба давлат диҳад. Ин аламовар нест? аз седу қисми даромадҳои ӯ моли худаш набуд. Роналдо барои реклама кардани ширкатҳо сахт меҳнат мекард, лекин ба киссаи давлатдорон. дар охирин соли фаъолияташ Роналдо даромаде ки аз ҳисоби имиҷ ва номи худ ба даст меовард, аз давлат пинҳон дошт. нисбат ба Криштиану Роналдо парвандаи ҷиноӣ боз карданд бо ҷурми саркашӣ аз пардохти андоз дар ҳаҷми 14 миллиону 170 000 евро. Роналдо ба гуноҳи худ иқрор шуд ва маҷбур гардид ки 18 миллиону 80 000 евро ҷарима пардохт намояд. шартан ӯро ба 23 моҳ аз озодӣ маҳрум карданд. боз як мавзӯи дигар ки Роналдо мехоҳад дар борааш гап назанад, муносибаташ бо Ирина Шейк мебошад. аниқтараш чӣ гуна ҷудо шудан аз модели рус боиси хиҷолати Роналдо аст. онҳо муддати хеле дароз бо ҳамдигар буданд. Шейк ҳатто ба фарзанди ноқонунии Роналдо муросо кард. дар ҳама маҳфилҳо онҳоро дидан мумкин буд. ҷуфти муносиб ва идеалӣ мегуфтанд онҳоро. лекин соли 2015 ба якборагӣ хонаи бахти онҳо фурӯ рехт. ҳамон сол дар бораи шарҳи ҳол ва зиндагиномаи Роналдо филми ҳуҷҷатӣ баромад. ғайриинтизор Ирина Шейк дар он филм қайчӣ шуда буд ва номи ӯро як бора қалам ба забон наоварданд. ин маънои онро дошт ки онҳо аз ҳам ҷудо шуданд ва ин кор бо дӯстӣ анҷом наёфтааст. баъдан Роналдо инро исбот кард ва дар интервюи худ гуфт ки Ирина Шейк барояш ягон аҳамият надошт. лекин чанд рӯз пеш соҳиби як маркази шиносоӣ гуфт ки бозингари португалӣ бо Ирина Шейк шартан якҷоя буд ба хотири паноҳ доштани айби худ. гӯё ӯ мардҳоро дӯст медошт. сабаби ҷудо шудани онҳо ин буд ки модели рус мехост соҳиби фарзанд шавад. лекин Роналдо бо баҳонаи аз ҳад зиёд банд будан ба карьераи худ хоҳиши Ирина Шейкро рад мекард. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. аз ёд набаронед лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед ки аз видеои нави мо бехабар намонед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.